دوباره از الف آغاز کردم من الف بارو ورق گردانمودم 16 جلدی عوض تو رو هی تعبیر کردم وین آیاتی مجلل. سلام علیکم برادران بینندگان عزیز. امروز با خواهش یک برادر و این برادر نامش اهل‌دین، اصل وطنش دهه ارزنگ، از ما خواستند که دهه ارزنگ رو به نوار گرفته پیشکش بینندگان کنی. ما هم رد نکردیم. سلامت باشند برادر. ما ای دهه لیران خیستی اومدیم طرفی ارزنگ. حاضر افتا و ای طرفای سوز به نوار گرفته نمیشود. در نزدیکیش میگن 4 کیلومتر 5 کیلومتر دیگر ماندگی تو ارزنگ. در درآمدن ارزنگ اومده به نظر این رسید که کوک نسبت پایان اینجا بسیار تربد است. اینجا خنک‌تره، فکر میکردیم خنک‌تره، لیکن کوک اینجا بسیار تربد است. حاضر ای یگان 1 کیلومتر راه ده 2 تا 4 تا 6 تا اینش هفته دیدیم. یک چه فقط به نوار گرفتیم تمام. کوگا حاضر درجه جفته کن، لیکن منظره به حد منظره خوب، ای تماشاش راحت میکنی. باز این خلکی وقتی که ای دهه لیرون اومدیم، در دهه لیرون الاف بلند اومدیم، در بین الاف پس شد، درجه اومدیم چمنزار، یه باز الاف بلند شد. دریا هم یک پوره خنگو ای آبی مزار قطعی یک جای میشه، بعد میشه خنگو. همین خیلی حاضر میبینیش پایون دام همین خیلی قطعیش چند تا دریا دیگر میشه، لیکن فکر میکنی که زیاد جوستم بی محزنهای درینی خراسانش، گهی از واژن آمگهای سوخت و عهدی ساسانش، گهی از لابلای دفتری خاورچین آسانش، گهی زانوی آنهای دشتی برادرو دهه کلب میگن، دهه داره کلب. یک خوجگی زندگی میکنه. یک چند سال پیش به فیلم سالای 16 بود ترم آمد. همینجا ترم آمد در همینجا یک پرگی اینا دیدی، رنگ پاورات گردیش ترمه را گردون خونه مردکه گرفت. یک دشتی الماستی. شکفتم با شکفتن های ایامی گلی خورد، فشردم از محبت پنجهی سبزی سفید آرش، گیاهی معرفت میخورد نقشی فداکارش، سخن می‌لرزید از هیبت که تو باشد سزاوارش، که گویم داستانی سنگار و روحی بیدارش، که گویم داستانی سنگار و روحی بیدارش. در آنجا روی ایوانی بلندی گنبدی گردون، فرازی سرگهی خینگا بلازوری زموردون، میشمم کردم مرده از هیاهوی خیرت درون، که روحش آب را با روشنایی میکند افزون، و روحش می شود نورک و روحش می شود روح، که روحش آب را با روشنایی می کند. بله وخیا چونین یک انتخابی برادرم ملکی خوب دور شهر. اینجا جوری هست که آدم باید به طبقه‌های بلند را برسه. خیلی جای
ай ҳама чӣ фориғ, ай ҳама гуна мушкилиҳо, дашти кишор, оби мусаффо, ай хӯрданаш сер намекунӣ. Фақат ки зимистон камтар ғам метия. Агар ҳамира ғам натия, инҷара беҳишт гуфтан имкон дора. бисёртари даромади ин мардам ай ҳосили картошка, ай картошка дар инҷа беҳад хуб мешава. ино картошка мекоранд, беҳад бисёр мегиранд. нисбати заминои мо беҳад заминошу ҳосилхезанд. Санг доранд, неки ҳосилхезанд. ямаш баракати аллоҳ ай. деҳаи арзин ва чанд деҳаи дигар ба мисли арзин мисли роған, нат, скат, найгуфт, ин деҳаҳо аз қувваи барқ маҳруманд, яъне қувваи барқ надоранд. хатти қувваи барқ то инҷо то ҳол нарафтааст. хатти телефонӣ ҳам надоранд, телефони мобилӣ ҳам кор намекунад. аз чанд мушкилиҳои замонавӣ фориғ ҳастанд. бе ягон шунидани овозаҳои бар дурӯғи интернетӣ, бе ягон новости дурӯғ нигоҳ кардан, бе ягон ахбори дурӯғ ё ки бе ягон воҳима оромона инҷо зиндагӣ мекунанд. мардуми ин деҳаҳо қувваи барқро аз дастгоҳҳои дастсози худ қувваи барқро тавлид мекунанд ва қувваи барқашон қариб ки бе мушкилӣ ҳаст, ҳамеша ҳаст. ҳар мушкиле шавад худшон мушкилиро роҳандозӣ мекунанд, боз қувваи барқ ҳаст. мардуми ин деҳа гуфтанд ки то қуллаи сомонӣ аз деҳаи арзин қариб ки ҷамътар ягон 50 километр ҳаст. 50 километр имкон дора ки пои пиёда барай, раҳи мошин нест, пои пиёда барай. вақте ки пои пиёда рафтӣ, боз ҳам дар зеҳнат як чизе мемонад. гузашта аз ин гуфтанд ки бояд тариқи ягон асп барай, барое ки дар раҳ баъзе дарёчаҳо ҳастанд ки гузаштаншу камтар қиинтаре, ба ҳамин хотир ба асп рай, ё ки не пои пиёда ҳам имкони рафтан дора. як қулла ҳаст, қуллаи ғармо меган. аз қуллаи ғармо 20 километр тарафи чап қуллаи сомонӣ аст. аз деҳаи арзин болотар деҳаи пашмғарм аст. аз инҷо деҳаҳо дигар ҳастанд ки кӯҳнатаранд. деҳаи навтар деҳаи пашмғарм ҳаст ки дар унҷа фақат киндора, яъне руин боқӣ мондааст. аз охири деҳаи арзин навора шурӯъ мекунем. ин хона хонаи эшони назар аст. вақте ки гузар кардӣ, ҳатман бо ӯ ошно шавед ва аз суҳбатҳои ӯ баҳра мебаред иншоаллоҳ. вақте гузар карди тарафи деҳаи арзин, аз эшони ориф, аз эшони масъуд, аз бобои ситам, эшони назар ва дигарон як ҳамсуҳбат шаве. иншоаллоҳ суҳбатҳои хубе доранд ва аз суҳбатҳошу баҳра мебаре. дар бораи таърихи деҳаи арзин ҳам савол кунӣ. суҳбатҳои беҳад ҷолибе доранд. гузар кардем тарафи қабристони деҳаи арзин. вақте ки аз акаи ситам савол кардем, гуфт ки ин марқадҳо бо худ таърихи зиёде доранд. масалан эшони домло раҳматуллоҳ ки 36 фарзанд дошт, 18 духтар, 18 писар ва ҳар яки ӯ толибилм буданд. офарин бар чунин падару модар. ва марқади дигар, марқади эшони домло қурбони валӣ, боз домло қурбони парвозиш ҳам мегӯянд. дар борааш қиссаҳои зиёде ҳаст. вақте гузар карде ҳатман аз қиссаҳои ӯ гӯш бикунӣ. нагуфта намонад эшони домло қурбони валӣ аз ҷиргатол ба инҷо омадагӣ. ва марқади бобои эшони халифа ки ӯро мардум мешиносанд, ҳатто ба ёд доранд, бисёриҳо дидаанд, ӯро мешиносанд. дар бораи ӯ қиссаҳои зиёдам ҳаст. вақте гузар карде дар бораи ӯ ҳам пурсон шаве, қиссаҳои ӯро ҳам гӯш кунӣ. қиссаҳои ҷолибе ҳам дора. дар қадим дар деҳаи арзин се тараф буд. роҳ тарафи ҷиргатол, тарафи ванҷ ва тарафи поён.
бо ҳамин роҳҳо додгирифт мекарданд, зиндагишонро пеш мебурданд. баъди чанд вақте дар деҳа касе намонд, гӯем ҳам мешавад ҳама ба муҳоҷират рафтанд ба ҳар тараф. аз солҳои 60-70 сар карда боз деҳа шурӯъ кард ба ободӣ. мардум омаданд обод карда истоданд. нақл карданд ки пешвақт солҳои 60-70 вақте ки ба ҳамин ҷо омаданд, аввалиншида бобои эшони халифа омадагиай бо хар раҳи мошин набуд. хар қатӣ бигем ки ягон 30-40 километр хар қатӣ рафтанд дар ватаншон, дар зодгоҳи падаришон, дар ҳамунҷо обод карданд. ин хеле ки ҳозир дар як мошин метапӣ, ҳамаи чиз дар корита мерай, не ки хар қатӣ қинай, беҳад қинай. офарин. ҳамин хел гирифтанд бурданд, обод карданд, раҳа сохтанд. ҳозир раҳи мошин метавонӣ ки бирай сайргашт кунӣ, тамошо кунӣ. ва имрӯз бошад деҳа рӯ ба ободӣ, рӯ ба пешравӣ, заминҳоро корида истанд. деҳа рӯз то рӯз васеъ шуда истааст. мардум ҳам бисёр омада истанд. чанде ки рафтуомад зиёд шава, ҳамонқадар ободӣ мешавад. ишам фаромӯш накунем. бародарои азиз, расидем ба интиҳои ин навор. боз ҳам изҳори миннатдорӣ аз бародари Аҳлиддин ки навори моро дастгирӣ кард ва спонсорӣ кард. мо ҳам ин наворро сохтем. зинда бошӣ бародар. ва дар ахир фаромӯш накунед, дар лаби дарёчаи ваҳан ҳатман як шашликчапазир мисли мо бихӯре, роҳат кунед. зинда бошӣ бародар азиз. дар амони Аллоҳ то боздид. Я бародарои азиз, имрӯз дар деҳаи Арзингем. охирон деҳае ки дар вақиҳо ҳаст, одам зиндагӣ дорад. ай болотар деҳо ҳастанд, ки зиндагӣ намекунад ҳеҷ кас. деҳаҳои Чонан, Пашмағарму дигар ахирон деҳаи Арзинг аст. мо Арзинг ягон қариб 1 километр болотар омадем. дар лави ове ки гилмоҳӣ дора, гуфтанд гилмоҳӣ дора омадем. мегӯем ин моҳиам гирем. дар баробари моҳӣ гӯшти гӯспанда, гӯшти нақшира ишаки хӯр медунам. шашлик шуда истааст бародаро. ҳаррӯз ғара мондемаш. ҳар як тарафаш қариб ки пухтааст, тараф дигараш гардондем. насиб боша вақте ки чишидемаш боз шақшақ мекунем. ина бародаро қариб ки пухт. як мебинем ки кучхелай. як борошад гирем. ё қарибтар ё. қарибтар ё сепрекор. бибинем пухтааст ё не. бисмилла. ина бародарам яхне. кам бирхиш деге бародар. девона кам будим мо. ина барага камера каж намина. девона кам будим мо, фақат набудани шумоай. як кам будига нест. ноз мебардорем زدن بله وقیا چونین یک انتخابی خاکی یزدان است بله وقیا چونین یک سرزمینی رادمردان است ای هر برجی بلندش محوری گردونی گردان است اگر مبای آدم نیست پس مبای انسان است کی وقت یا مادری وقت شور مامی تاجیکستان است اگر مبای آدم نیست پس مبای انسان است کی وقت یا مادری وقت شور مامی تاجیکستان است کی وقت یا مادری وقت شور مامی تاجیکستان است